Hyundai санат ҳаста бародаро соли 2010 сӯзишвориш газ Евро 4 мотор 2.3 кам расходе бародаро мошини састани бениҳоят хубай коробкаш автомат мошини находу ба ягон расходи камле бародаро наша 100,000 сомон мега хайдари аниқ боша бо камтар савдо дорад мошин қарор дорад бародар дар ноҳияи дӯстӣ ҳолаташ ҳолати беҳтарин касоне ки хайдор ҳастед марҳамат рақамҳоро икнанда занг занед ва дастгири моро фаромӯш накунед ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо боша бародаро Opel Vectra S солиш 95 сӯзишвориш бародаро бензин коробкаш механик кузов седан састенш бениҳоят хубай моторш 1.6 мошин беҳтарин ҳолат даҳад краскаш тоза мотор коробкаи ходои соз балонушам ҳолати хуб доранд қарор дорад дар шаҳри бохтар яъне Қурғонтепа нарша бародаро 33000 сомон мега бо камтар савдо дорад касоне хайдор ҳастед рақами рӯикунанда занг занед ва бародароне ки мошини хона замин дошта бошед дар WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон кунед ҳатман рекламаш мекунем. мошини дигари мо бародар Toyota Verso аст соли 2007 сӯзишвориш бензин объём-мотор 1.8 коробкаш механик ҳолати зурай бародаро мошини тоза мотор коробка ходоиш 100% қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нақша бародаро 101,000 сомон мега хайдор аниқ боша биё мега ай пеш мошина бина бо муомила дорад касоне хайдор ҳастед метавонед ки рақами рӯикунанда занг занед. бародаро Зафира парсидаги будем марҳамат солиш 2006 сӯзишвориш дизел мотор 1.9 коробка механик кузов минивен састани мошин бениҳоят хубе бародаро находу ҳамаш 100% кор мекунад қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд нарша 67 мега хайдори аниқ боша биё мега ай пеш мақсад мошина парвайка кунад бо муомила дорад касоне хайдор ҳастед барои маълумоти парватара ба даст овардан рақами рӯикунанда муроҷиат кунед ва дастгири фаромӯш накунед ҳатман лайк гузоред. мошини навбати мо бародаро Mercedes Benz соли 2016 мотор 2.1 дизел 4WD лук дорад смарт ключ камера ақиб электропакет мошини састани бениҳоят хубай краскаш тоза мотор коробка ходои 100% мошини мо бародаро равон мекунем аз Корея ба Тоҷикистон инчунин ба Россия нархш бародаро дар Россия $7642 аст касоне ки дар кор бошанд рақами рӯикунанда муроҷиат кунед. мошини дига боша бародаро мошини Корея аст инша мошини мо Kia Carnival соли 2014 мотор 2.2 дизел 9 ҷои нишаст дорад коробкаш автомат лук дорад салон тоза мотор коробка ходои ҳамаш 100% мошин бениҳоят тоза айни ҳол қарор дорад дар Корея наша $6300 мега касоне ки хайдор ҳастед марҳамат рақами рӯикунанда занг занед ин буд бародаро якчанд мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем шуморо ҳам ки мошин хона замин дошта бошед дар имоёки WhatsApp-и мо сурат ва маълумоташро равон мекунед ҳатман дар навори оянда пешкаши хайдорон мекунем
раҳмат бародар барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то навбарҳои оянда.